Assalomu alaykum. Ovozim meрафтан. Салому алайкум ба ҳама бародарои муҷири тоҷик. Хуш омадед ба канали ман Ибни Сино. Маҳамад кард рӯи подписатсия кунед. Ҳама вақт шумо кӯшиш кунед бародарои азиз ки мана дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии ҳамаи мо шумо аст. Ман аслан дар ҳамин ҳар як видеои худам фақат аз шумо хоҳиш илтиҷо мекунам ки мақсад шумо моро дастгирӣ кунед. барои чӣ ман гуфтаам? Ман спорт барои клиника инҷа мондам, номер карда ба номи хидмат Беҳрӯз Маҳмадҷонович. Хеле не ки мақсад ман аз ягон кас тарсам, аз не. Ин коре ки ман карда истам барои ки мисол спорт барои клиника мондагиам и барои шумо худи шумо карда истам. барои чӣ? Барои оне ки мақсад ҳамарӯза бисёр ҳозир аввал кам буд, ҳозир бошад бародарони бемори мо бисёр шидаги ҳастанд. мақсад ҳар рӯз ба ман муроҷиатҳо бисёр ки мешавад, ман аз ҳамон сабаб маҷбур мешавам ки албатта як суҳбате бо шумо дошта бошам. бародарони азиз, дар видеои гузашта вақте ки ман эълон кардагӣ будам, хеле бисёр бародаро пул пардохтанд. 400 рубл, 100 рубл, 250 рубл, 500 рубл, 100 рубл, короче 2000 рубл хеле бачаҳо пул пардохтагиянд. шумо комментариёдо нависта гиред, саволотона нависта гирем, ҳар саволои шуморо мехонам. мо хос аст барои худо иншоалло ва раҳмон, агар хоҳ чӣ хеле бошад набошад, хоҳ ба кадом роҳе бошад набошад, ман кӯшиш мекунам як клиника мекушам мисол барои шумо бародарои азиз. ман барои чӣ гуфтаам ки клиника ина бояд сабаб дорад. вақте ки шумо пеши ман мебиёед дар ҷои корам, масалан бисёртар роз шумо медонед ки бачаҳо ҳама карантин ки ҳастанд, ман ростигам наметавонам дар он ҷо қабул карда ва инҳоро вақти қабули мо беморро мақсад аз 2-3 ҳазор просто як консултатсия додан. ман намехоҳам ки бародари муъмини мусулмони мо мақсад як сумша беҷо расо кунам. хеле кӯшиш карда ҳастам ки шуморо агар гарчанде бошад дастгирӣ кунам, мақсад хизмати хидмат ба шумо расонам. ва гуфтани ҳастам бародарои азиз ки як ҳамон ҳафтаи пеши гузашта вақте ки ман дар эфир дуромадам, нигоҳ кардам ки як билети ки конкурс мекунанд 20,000. 20,000. агар ки шумо бисед тасаввур кунед ки 20,000 ки бошад як билет. мо нами подписчикои худмон талаб дорем ки ақаллан нами агар 1700-таш мумкин ки ҳами 1000-таш моро тамошо кунанд, мумкин ки 1700-таш мумкин тамошо кунанд. ама хоҳиш дорам, талаб илтиҷо дорам ки бародарои азиз биё дастгирӣ кунем, мақсад муҷоро бикушем. ва баъзан бародаро менависанд ки шумо пул металбед, ин хел мекунед, ин хел мекунед. Не, мо аз ягон кас пул наметалбем бародарои азиз. вақте ки гуфте ки биё дастгирӣ кунед, мо бигирем дастгирӣ кунем, ин ҷои талбида намешавад. динам ман худи бегоҳ, мақсад ман рафтам як бародар албатта ки профессияи ман набуд, неки всё равно ман рафтам. бародари мо бемор буд, почашон шикастагӣ ки буда, ман рафтам онҷо. дар ҳамон ҷо мақсад оператсия кардагӣ буданд. оператсияро ман намедонам, нахоҳам ки одам тупой бошад ки хеле оператсия кунад. мақсад аппарати элизаров мондагӣ, как будто почаро оператсия кардагиянд. ин абсолютно агар шахсан ман доктор бошам, хеле кора қабул намекунам. мақсадам хеле оператсияги ҳамино кардагиянд. ва ман гуфтани ҳастам бародарои азизам, хеле ситуатсиё дар ман бисёр мешавад. шояд ки шумо надонед шумо дар кадом ҳолатед, лекин ман ин чизҳоро медонам ки мақсад бародаро бисёр бениҳоят бисёр ба пеш мемеоянд, бениҳоят. аз ҳамон сабаб ман тасмим гирифтам ки албатта ҳеҷ гап не охир. вақте шумо дастгирӣ кардем, манам мисол барои
медонед ман барои духтур шиданам 13-14 соли ҳаёти хидмат сарф кардагиам. Просто сарф кардагиам. Барои як ҳами мақсад барои як ҳами специалиста мақсад дигар ҷо мехаранд. Моро мисол нахаранд. Ман медонам ки ман ҳамчун бандаи мусалмон я рӯз мебарем ай дунё мерем. Барои ана мақсад ман кӯшиш кардаастам ки дастгирии ман ба ҳамаи шумо бирасад. Ба худо қасам бародаро азиз, ин гапҳо шӯхӣ несташ. Мақсад ҳамарӯза бисёр муроҷиатҳо бисёр мешаванд. албатта ки ҳама шумо медонед дар вақти коронавирус бениҳоят ман фаъол будам. Худо миннат нашавад. бениҳоят ман фаъол будам, лекин гуфтанӣ ҳастам ки мақсад бародарои азиз, шумо дастгирӣ кунед, иншоалло ки моро иншоалло шуморо дастгирӣ мекунем. ва гуфтанӣ ҳастам бародарои ки имрӯза савол ҷавоб ва дар бораи бемории коронавирус мерафт. албатта ки бемории коронавирус шумо ҳаматон медонистед ки имсол бениҳоят мардума қашоб кард. Давлату аз ин ҷумла давлатҳое ки хурд буданд бисёр ба мушкилот дучор гардиданд. Бемории коронавирус вақте ки ман дар як китоб хондам, дар китоб не дар ҳами история вақте гуфтам ҷустуҷӯ кардам, аллакай ки дар соли 2013-14 и аллакай будааст. Аз соли 2030 албатта ки навистагӣ буд дар ҳамон газете ки ман хондам. Лекин коронавирус ба ҷои бемории зуком ҷои аллакай ҷои алӣ шуд. Мақсад пеш бемории зуком мекунанд, гириб мекунанд, ҷои аллакай зуком иншваша мақсад коронавирус ҳами касалшди коронавируси бисёрта. Ва бародарои мо бисёр бемор мешаванд, фарқ карда наметавонанд бемории коронавирус. Мақсад илми ҳозира то охира доказат кардагӣ нест ки мақсад ҳами як коронавирус ҳаст нест, ё ки ҳаме мебинанд ки иммунитет паст аст, сразу корочи то коронавируси. Лекин дар асл бемории якчанда беморӣ омадагӣ буд. ҳолатое ки бар пеши ман омадагӣ буданд бародаро. мақсад вақте ки пеши ман омадагӣ буданд, фақат нервни системашон хеле соз кор намекард. Акама соз мешав, ман мемирам, хеле мепурсанд, меоварданд. Ман тааҷҷиб мемондам. Ман мегуфтам ки худоё тоба карам, ин бемория би дар ин беморӣ ҳама хирург, уролог чизе ки будӣ набудӣ, албатта ки дар ин бемории коронавирус бояд кор мекардӣ. Барои ки ҳама ҷо пандемия шидагӣ буд, ҳама ҷо мақсад ҳама ҷоро фаро гирифтагӣ буд. ва гуфта намонад ки бемории коронавирус ин бемории гузаранда аст ва аломатҳои ин беморӣ ҳарорати баланд, сардардӣ, дилбеҳозӣ, дилқайкунӣ, дард дар қафаси сина, пушт ва беҳолӣ, бемадорӣ дар ҳамо баъд анализи PCR мегӯянд, навайда меспорӣ, хай нишон медиҳад ки положителни, отрицательни, баъша нишон медиҳад. Ва гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз ки ҳамин ҳолатое ки шумо агар дучор шудем, шумо доништа гиред ки ин бемории коронавирус аст. Ва гуфта намонад ки бемории коронавирус ин беморие аст ки мақсад мазарам гум мекунем, мазарам гум мешавад, бурра намефаҳмем. Ман албатта ки худам ба ин беморӣ гирифтор шудагӣ набудам, лекин мазара
чувствата мекардам, қаламфур тез ман мехӯрдам. бениҳоят бовар ки чувствата мекардам. Ман ҳайрон мешавам дигаро ки чӣ хел такай доктор мехӯрӣ? Ман мегуфтам намедонам, ман ҳайрон, худам ҳайрон шуда будам. барои мо бародари озӣ ҳар ҳафта мо мақсад шояд ман озӣ кӯшиш кардаастам ки дар ҳафтааш 2 бор ё 3 бор дар эфир буром, барои ки ҳам барои шумо хуб аст, ҳам барои шумо як дарс аст. мақсад як фаҳмондагии хуб аст. дар бораи боз бори клиника мегӯем, дар бораи беморӣ, ин ҳафта ки дар бораи бемории коронавирус гирифт, ҳафтаи дигар дар бораи бемории мисол простатита ё ки варикоцелия ё ки ин саволот мешавад, шумо саволотона додан рафтан гиред. барои ҳамон бародари азиз бетараф набошед, ҳамин видеоро шумо ба ҳама паҳн кардан гиред. мақсад мо як аудитория худмона дошта бошем ва бародари азиз, ҳамин касоне ки дар ҳамин ҷое ҳама дастгирӣ кунем. пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ бе аз 100 000. ин мо бояд ҳамдигара дастгирӣ кунем. ва барои ҳамин бародари азиз, ман ҳамарӯза иншоалло кӯшиш мекунам дар эфир бурем. ва як чиз дигар ногуфта намонад бародари азиз, ки вақте ки бисёри ҳамин бародаро касал нестанд, мисол пневмония ҳамдаҷа шудагӣ нестанд ва ҳамн пула беҳуда мераванд сарф мекунанд. ва вақте ман занг мезанам, ака доктор, ман барам мақсад ҳамин рентген кунам ё не? вақте ки пеши ман мебиям, ман нигоҳ мекунам, софа дорӣ не, температура дорӣ не, нафаскашӣ хеле созай, тогда чӣ мисол рентген дар кор нестай. вақте ки ҳамин диди ки аломатҳо дар худ дида мешавад, албатта ки конечно рафт сулфаи баланд ё сулфаи харош ки бошад, ки худо ки худ нохуб ҳис мекунӣ, албатта рафтан спордан накун. ва баъзе зан бародарои мисол агар шумо бинед ки куртакотон мақсад мисол дард мекунад, шумо қурт кардан наметавонед, албатта шумо метавонед ба доктор муроҷиат кунед. ман ҳама вақт кӯшиш мекунам ба шумо хизмати худа бирасонам. ҳама вақт кӯшиш мекунам ки дар хизмати бародарои худмон бошам. шумо ҳама вақт кӯшиш кунед ки ҳамин фақат мара дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо шумо аст. ва барои ҳамин шумо саволотро наистан гиред. ман нигоҳ кардаастам, ман вақте гап задам, баъд саволоти шуморо аялла хонда рафтан мекунам. албатта ки ман детский хирург уролог ҳастам ва взрослый хирург уролог ҳастам. ва бисёртар ҳама кора шудагем, фақат ҳамин медисинада ҳама кора кардем. мо бародарои азиз, ҳамира гуфтам бомонам ки мо ба политика ба корҳои сиёсии давлатҳои Тоҷикистон, дигар давлатҳо мо кордор нестам. ман вообще кордор нестам. аслан ки ҳамин баробари ҳамин канал ман хидмам, ман ба ҳеҷ чизо кордор нестам. ва як агар саволо бошад, мара ҳеҷ хеле савол натиҳед, барои ки ман кордор нестам. ман намчун духтурум, касеро ки мерам ёрдам мекунам, мақсад барои худо ёрдам мекунам. ягон кори ба ҳеҷ кас коре надорам. ва гуфтани ҳастам бародарои азиз, ки савол фақат дар бораи коронавирус, ва агар илтимос касоне савол дорем, шумо метавонед дар WhatsApp ман нависед, чунки WhatsApp ман ҳама вақт метавонам ки шуморо ҷавоб гардонам. ва бародарои азиз, шумо бисёр занг мезанед, хубаш ки шумо саволотатонро навишта карда бимонед. ман нигоҳ мекунам ки вақте ки ман дар кор ҳастам, шумо занг мезанед, ман наметавонам шуморо ҳаматонро занг задан. ман садқаи шумо шам. ман кӯшиш мекунам ки ҳама шуморо дастгирӣ кунам. медонед, ман худованд ҳамин қадр бар ман ҳамин илма додааст, ман кӯшиш мекунам ки ҳамин илма ба шумо хайр кунам, то дастгирии шуморо кунам. ва ҳама вақт кӯшиш мекунам ба худо. ва ягон кас нияте надорам гуфтанда фиреб кунам ё ки исуса. ва гуфтани ҳастам бародари азиз, ки кад меш ки пул мепардоӣ, илтимос аз шумо хоҳиш мекунам ки
фақат ному фамилията дар WhatsApp банавис ки инҷода чи аста мақсад номраи шудаги мақсад ман бояд бидонам ки киян чиян барои ки пеши ма ки омадӣ ман шояд ки бояд мо ягон чи туҳфа кардан рафтан мегирем мақсад бепул тавбатуро бепул инвай мегирем туҳфа гуфтам ихай кам суханорам як дигар ҷо ки брава бахшиши зиёд бародари азиз ва шумо вақте ки ба часни клинико вақте ки шумо занг мезанед ё ягон температура мекунед ва шумо сразу ба ҳаяҷон дода нашед аввал шумо аломатҳои бемориро шумо бипурсед ай духтур ҳамаи аломатҳо дар ман ҳастанд коронавирус ҳастанд ё не баъд шумо метавонед ки тобатро гиред ва нуфта намонад бародари ки ман ҳозир нигоҳ мекунам дар ҳамин интернет фақат бародаро бисёр доруҳоро реклама мекунед шумо гӯш кунед бародари шумо ба организми худтон ҷабр накунед ҳеҷ маҳал барои чӣ барои оне ки ӯ доруе ки шумо без назначени духтур мегиред албатта ки дар ҳамон ҷода ба куҷо зарар дорад нависта шудагӣ аст шумо бекору ба кор нагиред ба ман бисёртар саволҳо мешавад мегӯянд ки акай доктур ҳамин мақсад ҳамин дору парастамол онора ё ки дигар доруро витапроси дигар доруро ман мегирам истифода бурдум чӣ сози не бародари бе ташхиси духтур бе приёми духтур ҳеҷ маҳал доруро нагир барои чӣ барои ки наоборот шумо зарар дорад шумо ба як интернет тамошо кардан як одам биромад доруро реклама кард шумо ҳақ надорем доруро гирифтан барои чи организми худ ҷабр зулм мекунед ҳамон ҷода нигоҳ куда мегӯяд пеш аз дастурамал пеш аз истифода бурдан ба дастурамал шинос шавед аввал ҳамҷа нест агар шумо ин хатогира иҷмол ба роҳ дода нашед албатта ки бародари азиз агар суханҳои ман ноҷоб ки бравад бабахшед ки ман рост гап ин дафъа сеюм бор мешавад ки ман дар программаи эфир мебарам ҳарчи хеле мо кӯҳна блогер нестем ман блогерака хидмат намешуморам чунки ман мақсад 1700 подписчики ҳеҷ нест маводи дигарорам 1000 100,000 200,000 доллар ва кӯшиш карда зарби чизе ки мақсад дастам биёяд дастгир мекунам ва чӣ саволе ки мешавад дар бораи коронавирус бинависед ва аслан бародаро дар ҳамин бемории коронавирус бисёртар чеснока истифода мебурданд бисёртар имбира истифода мебурданд бовар ки кадоме ки имбир ё ки чеснок дошт ҳамин бизнесиш ганда мерафт хеле бениҳоят пулдор шуданда можно так сказать но мо ба инош кор надорем лекин бародари вақте ки шумо бемор мешавед шумо дар шиками бисёротон занг мезанед дар шиками гишнатон шумо медонед ки чеснока ки мехӯред шумо наоборот ба ҳамо желудката маъиб мекунед халос ё ки имбира и намедонам шуморо ки мефармояд хеле чизоро процедураро шумо просто пеши худтон қабул мекунед ҳеҷ маҳал ба ин коро шумо ба ин фанди фиреб роҳ афтода рафт нашед барои чӣ барое ки мақсад аслан шумо метавонед вақте ки бемории инфексионе ки бошад шумо метавонед антибиотикоро истифода баред бо ҳама антибиотикоро ҳамин нигоҳ кунед албатта ки шумо ки вақте бемор шудед ҳатман шумо дар WhatsApp ман нависед ман кӯшиш мекунам ки албатта дастгиртон бикунам мақсад иншоалло ки дар оянда кӯшиш кардам ки як аптеки хидмат бакушам барои фоидаи шумо аст бисёр бародарои мо бисёр дар бораи бемории раки саратон мегӯянд занг мезананд мақсад дору мепурсанд мо надорем мо албатта ки кӯшиш кардастем ки мақсад ҳамин доруро мавсул ба мо бародаро мақсад дастрас кунем як
сабоб мешавад. Значит, вақте ки шумо дар ҳамин интернетҳо медонед, бародарои азиз, шумо чизои беҳудара, видеои бемаънии чиа истифода набаред, тамошо накунед. ҳатман видеое ки ба манфиати шумо бошад истифода баред, тамошо кунед. ман медонам албатта бисёр бародарои мо конкурс кардагиянд. ин конкурскуно инҳоро оқибат надоранд, чунки бозе инамита тамошо кардан мегирад. ин аллакай худаш маълум аст. мардум безор мешавад, мега як қиморбоз буд, таши мебарам меорад, дигар уважение дар ин мардум нест мешавад. барои ҳамин шумо бародарои азиз, вақте ки ҳамин канал кушоде, албатта ки канал ё ки барои компютер сохтана, ё ки барои холодильник сохтана, ё ки барои як шиша сохтана, ё ки ҳамин канал барои як чиз сохтан бошад. ҳамин дигар давлатҳо ҳамин хел мекунанд, тараққӣ мекунанд. мисол вақти ихтироъшон пеш меравад, аммо просто тёракхӯрем, мисол просто ҳамин хурдагӣ омӯхтан ленивӣ мегӯяд руссо ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ. барои ҳамин бародарои азиз, аз мо эҳтиромона хоҳиш дорам, ҳамин бародарое ки мақсад бисёр ҳамин бародарои ман дар ҳамин канали ман бисёртаршон блогер ҳастанд. бисёр якташ барои мисол дастгирӣ кардани бародаро, якаш барои мисол ремонт кардан. ҳамин хел ин чизо хуб аст барои корои фаҳмондадӣ ва худат як 10 сол 15 сол мегзара, худата нигоҳ мекунӣ. албатта ки мегӯ ки бес ки дар ютуб ман ҳамин гап мезанам, ки бемаябор гап занам, худата мебинӣ, ҳамин корои худат баҳо медиҳӣ. ва бародарои азиз, гуфтанӣ ҳастам ки ман иншоалло ҳози саволои шуморо аяло ҷавоб мегардонам. як илтимос ман шумо хоҳиш дорам ки фақат савол дар бораи коронавирус бошад, чунки ҳар мавзӯъро мо дар борааш ҳамун саволашо дар бораи ҳамун худаш ҷавоб мегардонем. ва гуфтанӣ ҳастам ки бародарои азиз, ман як телефон дорам, компютерам компютер чифали аст ки мечаспад. шумо фақат саволотонро навишта монед. Берҷон салом, худованд нигаҳбон бошад. Рома Зоиро, салом алейкум бародари азиз, шуморо худо нигаҳбон бошад. Исоруллаев, салом алейкум. Ва алейкум ассалом додари акаш. Ман медонам ки худта ман операсия кардем. Иншоалло ки ҷои операсият ба хайр аст. Бигилак, раҳмати калон додари акаш. сӯзи хуби ака, раҳмати калон, худоро шукр. Мешавад шумо кутун додари акаш. ака зангам зада, худат зангам назади, худат хай беэътиқод шудагӣ. Значит, сӯзи хуби ака, исоро неста. Каналҳои исломӣ, доктор Кади одам до чанд солагиаш медаҳад, ба чӣ кор кунем қад бидавам? бародари азиз, қади одам то 24-25 солагира ва баъди 25 солагӣ аллакай пахшидан мегирад ва гармони роста дидан проверка кардан дар кор. нигоҳ мекунед, мақсад агар Абдурозиқ агар шумо аҳамият дода бошед, намо Абдурозиқ гармони росташ мисол бояд ҳамон кол гирад. ман боварӣ дорам ки ҳамон бачак шояд ки як қад мекашад, 10 сантиметр шояд ки қад кашад, лекин ин ҳамаш дарагостоиш препаратҳое ҳастанд ки мо зормон намедонем. хеле беҳбудӣ шид. бигир дека бародарҷон, кадом маза бовар ки ман аллакай ба ёд надарам, ба рӯзи бисёр менависам ки дига ман худам гум мекунам. доктор ирӯз аптек як дору гирифтам барои кад. ҳамин рост боша или нет? ку ба ман роиш ки ман мебинам кадом доруро гирифтаги худат гирифтам барои кад. ҳамин рост боша ё не? хайп нест. Абузубайр Муҳаммадиев, салом алейкум сози доктор, номери WhatsApp. Ва алейкум ассалом додари акаш. акамаша додар меша, хама додар узр бисёр.
915 398 32 68 метоне ки занг бизанӣ ки занг назанӣ. ватсап я меведу ватсап ҳунар ва табиат. салом алейкум. салом шеринари тоҷик сину ва алейкум ассалом бародари азиз шӯрибек созӣ курути камасоз ка шинохти ман. Бале ман ҳисор лайк ман чара чиба намешиносам. ман духтари ман тара мешиносам. бовар кунед бародари азиз, ҳамин рӯз мехостам ба барвақти аз соати 9 сар кунам эфира, лекин хай камтарак аз дигар ҷо ки омадам дер кардам. дар метро будам ростан. аллоҳ ин орзуҳои некатро ҷомаи амал пӯшад. доктор берҷон раҳмат калон. шодибек бародар азиз, шодибек бародар азиз, хеле навака шоҳиди ҳол ҳасти ки рӯи кардем рафти пеши ама пашка мисол кӯдак шад диди мисол бемор будан дар чӣ ҳолато будан хеле диди ва фирм ки хеле шоҳидӣ метиҳи. бале доктор мегӯянд ки вирус нав биромада. рост боша? гӯш кунед бародар азиз, ин вирусҳо аллакай биромадан мегиранд. вақте ки шумо нигоҳ кунед, ҳамин давлатҳо, ҳар давлатҳо қобилияти хича нишон додан мегиранд, мақсад зӯрии хича нишон додан мегиранд. ва ҳамин телефонҳоро ё компютерҳоро ё телевизорро нигоҳ кунед, ин сола телефон А20 мебурояд, бо нигоҳ мекунед, як 2-3-4 моҳ баъд бо А30 мебурояд, бо 40 мебурояд. ҳамин рафтан мегирад. ин вирусҳо нав ба нав алишидав рафтан мегирад. ва гуфтани ҳастам ки вирус ҳеҷ маҳал намемирад. вирус ҳеҷ маҳал намемирад, чунки вирус аллакай дар олимои американсо вирусо тадқиқ карданд ки вирус дар кайҳон даже намемирад, зинда меистад. ва ҳамин вирус ки дар бадани мо аст, мисол коронавирус, албатта ки ҳамаи мо ба ҳамин беморӣ гирифтор шудагӣ ҳастем, ки вирус дар бадани ҳама мо аст. ва гуфтани ҳастам ки мо аллакай иммунитет баробар кишидагӣ ҳастем. ҳамин ҳиндиёро нигоҳ кунед, дар ҳамин як река дорад, ганга чиш мегӯяд, ман ёдам рафт. ҳамунҷода мурдоҳошонро мепартоянд ва ҳамун мурдоҳошон обозӣ мекунанд, об мехӯранд, сар мешаванд, либос мешаванд ва ё бемории гепатити, қавру балои чизое ки мисол ин беморӣ ба чӣ нестае, мисол мушкил нестае. барои чӣ? барои ки аллакай ин бемор дар бадани мо мутобиқ шудагианд, лекин имно зиндагӣ хеле долго зиндагӣ мекунанд. албатта ки беморӣ бале вируси нав биромада. ин вируси чизое ки бошад ҳар сол биромада рафтан мегирад. ира шумо ҳамин мо одамизодем. аз ҳама чизе ки ба хатар дорад, ин ба одамизод аст. любой чӣ ба одамизод зарарша расонда метавонад. ва мо чӣ кор кардан мо дар кор? мо бояд ҳама вақт зираку доно бошем. ҳама вақт баъд ҳамин бемории коронавирус ман нигоҳ кардам ки бародарҳо бисёр занг мезаданд, ёрдам кунем. мақсад албатта ки ёрдам кардан хуб аст, садақа кардем, иншоалло садақатро худованд мегардонад. лекин ва гуфтани ҳастам ки ҳама вақт вақте ки худат ки ҷоде ки кор мекунӣ, ҳама вақт бояд захира барои имина чӣ дошта бошӣ. барои ҳамин як бемор будан, як больница рафтани инвояд. барои ҳамин мо кӯшиш кардем ки мақсад ҳамин бори клиникаро бикушем. бародаро ба хабари иш ҷои шукиш нест. шумо дастгирӣ кунед. ягон тини шумо ноҷо намешавад. ҳамин чанд сол ки парте ҳамаш мондагӣ ба дасти ман худам ин пулоро ҳеҷ маҳал истифода намебарам. медонӣ ки амоната дар дасти ман. чӣ ба он конкурсо биёед дастгирӣ кунед. марамат бигиред дар каналотон видеои маро партоед, мисол дастгирӣ кунед. мақсад ака афсус мехӯрам ки ба одамо миллионеро миллиардеро мо наметавонем биромада ки бигем ки ака биё хай финансировать бакун, баъд мо пултоа бигардонем битем ёки хай ки иншоалло ки ҳамин худованд агар дар розӣ бошад шумо дастгирӣ мекунед. ман бо
من بسیارتر میخوام که شما منو دستگیری کنین، دیگران نیم. وقتی شما منو دستگیری کنین من میتونم سخن کردن، میتونم گپ زدن. وقتی که یک کسی یاردم میکنم البته که وای فویز چیزی خودشم میمونه یالا که اسمش نیست، برای که مجبور میشه که همون کسال تو پول بگیری. دینا بگم وقتی که کسال بینی رفته بودم، البته باور کنید وقتی که اگر بنده مسلمان باشه، اگر همین دلت بسوزه که میبینیم برادرها رو ای چشمات اشک میریزه، لیکن میخوای که دستگیری کنی، دستگیری کردن نمیتونی، چون که تو خودت بوی نیستی، تو خودت همون مبلغی در کاری نداره که بگیری دستگیریش کنی. و بالسا میگه دستگیری کنی، بالسا خودش جوی است که ای تو پول طلب میکنه، میگه پول تا پاسپورت بعد کسال تا بگی چی کنم. سلام مسرور زریبونم. سلام علیکم دکتر، پروبلم دارم، چی خیلی پیش شما بیام یک بیماره. برادر جان چی کردن کار شما در وبسایت من نوشتید، من ان شاء الله با شما حتما بعد افیر جواب میگردونم. و نوفتنم برادر عزیز که التماس از شما خواهش دارم، وقتی که شما وعده میدید که یک دکتر شما فلان در کار هستید من بیام یا نه، اگر اومدنی نباشید سرازو نویسید که من نمیبیام. اگر اومدنی باشید بگید که من میبیام. من محتاج یک سوم دو سوم نیستم و شما را کش میگم که همون در پول را نگیرم، لیکن شما وعده میتین نمیبیام، بعد زنگ میزن میگه که ملیسه قبیله میگه که دیر کردم میگه که از خواب خیستم. میدونید برستو همین وقتی که پیشم میره یک گپه همین سرعت شد ووفریمش که آمدی نامدی значит تو نیکتایی در پیش با قدر نداره. و برادرایی که مقصد به همه هم میزنی صحبت میکنیم و میگه که اکا دکتر یکا شنوتونست روی کنیم، برادرایی باید برگه میگه که وقتی که من در اول سه میگیم، وقتی من مسئولیت میگه که من زورا میکنم پیش و یو که اکا دکتر مقصد همی کسایی ما را توجیکه یا ازبیکه که ملتی که باشه نباشه همی را دستگیر کنیم قبولش کنیم و یا قبول میکنن و ما خودمون پدودید میکنیم، مقصد خودمون نمیریم در پیش. میدونی شما ما را پدودار میبینیم، برای همین کوشش کنید این خاراکتر را پرتونیم. ما اوجا ما فرد مسلمانیم باید از یکدیگر فرق داشته باشیم. ما باید خاراکترمون باید نشون بدیم که ما در حقیقت مسلمان هستیم، که مسلمان چه خیلی خاراکتر خوب داره، چه خیلی رفتار خوب داره، چه خیلی سخن حق داره. همین گپ که زد در گپش جواب باید دادن. بیمار تا که باشد بیس پرابلم برای جان بیارش. اکا من همین خیلی شیدم. بله شد بگم من میدونم خط قدی صحبت کرده بودم، من میدونم که خط حالت وضعیم بود وقتی قدی صحبت کرده بودم. مسعود زریبون و اپیراسا کردن در کار. برادر جان چی اپیراسی که باشد نمیشه شما در واتساپ من شلو و اپیراسی بیس پرابلم приветик, турецкий сериал. Салам алейкум, приветики. Приветики, вы пусть агар. Салам алейкум, акай автосервис, акай дорубшо. Салам суди тензя, акай беру саламатик. Ба худо рашка рахмат кану барбар азиз саламат боше. Ман минадорум, худод медуни ки ман култра бояд буд канам. Худод алака бояд гадат کنم. هر باید ما قدید در علاقه برای من فراموش کنم چه باشی، من برای علاقه در فراموش کنم. دستگیری میکنیم انشاءالله، گب نیست ابرا جان انشاءالله. اکای براتان چی میکوی تو در ایجا در یکون ماشین کلیدکن نیست خیلی که برادر روشو برادر برام خرم میدونن در افیرو دستگیری میکنم. کسی دست درد میکنه این کدام دکتر ده؟ کسی دست که درد کنه شما حتما به دکتری تروماتولوگ مراجعت کنید. نور محمد الله نیسته، الله نیسته.
Оскар хай беҳтарин номи Аллоҳ нест беҳтарин Аллоҳ нигаҳбонат бошад доктор Нурмуҳаммадҷон саломат бошӣ бародари Худо нигаҳбонат бошад ҳама вақт ман вақте дар эфир мебарам шумо фикр накунед ки ман албатта ки мисол ман наоборот мехоҳам ки шумо тани шумо сиҳат бошад шумо хушбахттарин инсон бошед ки шумо хеле вақте ки суҳбат мекунед ба ё бародара ё рафиқи худтон ин дигар аст ман бисёр маҳал ба ҳамин русу суҳбат мекардам ино як одам халқи хеле аҷоиб ҳастанд ки хеле бдонам мегӯяд нет я не знаю ёки як короче грубо ответит медиҳад ҳамун саволи дода ки там пушаймон мешавад дигар намефорад ки Иброҳимон доктор салом алейкум ва алейкум ассалом додар сози назди фикр хита гирифта ман медонам ҳеҷ гап надорад ман як занг задам чанд бор телефони ман нагирифтӣ ман хафа шидам доктор пешоб берунравӣ бисёр пеш парастамол уна мехӯрдам камтар фоида мекард ҳозир бо ҳамта шидам биги дега бародарҷон худат пеши ман биё ҷалакай вузит кардан дар кор дар кор худат медонӣ ки бояд анализ испододан дар кор анализ испододан дар кор бе и то парастамол инро истифода набард ибодов беҳроз беҳтарин бародар саломат бошӣ бародарҷон Иброҳимо ман конечно тара мешиносам чиба намешиносам беҳтарин саломат бошӣ бародарҷон Иброҳимо номи мара навис акиҷа ман коргоратор номи тара нависана сар мекунам салом сози тинҷа кай берӯз саломатӣ хуба раҳмат калон автосез бародарҷон саломат бошӣ Аллоҳ нигаҳбон накай берӯз саломат бошӣ имом Саедов саломат бошӣ паста мефурӯшанд туриски барои простатит тинҷа ва гӯш кунем бародар азиз оз ҳамин ман нигоҳ мекунам дар бисёр бародарои мо ҳамин паста мефурӯшанд чизи чоракӣ мефурӯшанд шумо просто мегиред истифода мебаред фикр мекунед ки ин паста тара мегира фоида мекунад ҳеҷ маҳал ин хатогира роҳ надиҳед вақте ки шумо мегиред гуфта паста просто фалонӣ рекламаш карда ёки дигар каналое ки ман нигоҳ мекунам каналое ҳастанд ки 200 чанд ҳазори подписчик доранд 300 ҳазори подписчик доранд мекунанд ҳамира просто реклама кардан мегиранд не реклама кунем беҳтарин аст лекин шумо бародарои азиз шумо бояд ақл дошта бошед мақсад тасаввур дошта бошед бе иҷозати доктор шумо худтонро касалӣ мекунед ва пеши доктор меред ва доктора бинавбат мебуред ва нагуфта намона ки ҳар як доктор 9 сол 10 сол мехонанд о дигарош ки мақсад заштаи илмӣ ёки профессор илми зашта мекунад ва ёш хай бо понятия масалан 14-15 сол 16 сол хунда рафтан мекунад ва барои ҳамин гуфтастам бародари азиз ки бе иҷозати доктор шумо просто нагиред о як турист ки паста бромаде ва барои простата шумо медонед ин простата шӯхӣ накунед ҳозир моли шумо дороро истифода бурдан рафтан мекунед медонед ки аллакай 30 сол то ба 45-50 мера адено простата ки меша баъд онаи зурта мебинед ҳама дору залал дорад барои агар 10% табобат бошад 90% каш вай чи аст химикатай Аллоҳ нигаҳбонат зай саломат бошӣ берӯ саломат бошӣ бародар доктор чӣ хел алоқа барои шумо кати масрӯр зеребону ман номра гуфтам 15 390 32 68 кадоме ки намедонам банависам берӯзҷон рома зоиро берӯзҷон салом худованд нигаҳбон бошад омин дарди простатит чо кунам номерои телефон дар поёни комментира навис бародарҷон
дарди простатаи доша бошӣ, ҳатман шумо метавонед дар номери ман занг занед. ватсап данависед, барои чӣ ки бисёр ҳолатҳое мешавад ки ман монда мешавам, ростикаб як мехоҳам ки маҳсулот дам гирам, баъд навистанро сар кунам. бисёри ҷода шояд ки бародарои мо хафа шаванд. ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам бародарҷоно, ки хафа нашед. ман худам ростикаб бисёр ҳолатҳое мешавад ки соатҳои 2-3-4 мешавад, баъд ман сообщение давом мекунам, бефарҳам мешавам, монда мешавам. ростикаб ман аз ҳамин коре ки ман мекунам ютуб ин чиз, ман ягон зарплатам нагирам, аз барои худо кор кардам ки шуморо дастгирӣ кунам. вақте қадар ба ҳамин бемории простатит гирифтор ки ҳастӣ, ҳатман худ дар номери мо навис, ман ҳатман тобатон мекунем, иншоалло хуб мешавем. вагон ногуфта намона ки доруро аз пеши худ нагирем. вақте қадар дору духтур нестӣ нагирем. ман ки вақта усто ки нестам, вақта мастер ки нестам, метавонам барам сразу бигирам, лапоткарам бигирам, шикатора сар кард наметавонам, барои ки намедонамаш. ҳар як инсон бояд касби худ истифода барад. бародар доктор чикор дорад? хай истемод машалло, беҳтарин доктор, зинда бошӣ, саломат бошӣ. дар бораи асал каме маълумот будем. ҳозир бародарои мо мақсад нигоҳ кунеда, содагии моро нигоҳ кунед. вақте ки бисёр бародарои мо ҳамин бемории коронавирус вақте ки бемор шуданд, бародаро ҳамон асала гирифтан дар пешошону дар ақибошон шакиданд, ё ки дигар народи медисина мегӯянд, тиби халқӣ ки мегӯянд, намедонам ман шуморо кӣ мегӯяд. як рӯз як бародар занг мезанад бар ман мегӯяд ки ака доктор, ҳамон асала гирифтам дар ҳамин поёнам, дар ҳамон тухмон мегӯяд, ман бастам. бародарои азизи шумо, ман ҳайрон мешавам ба худо қасам ки асала шумо нашакед ҳеҷ маҳал. асала шумо метавонед ба оби ширгармак омехта карда бихӯред саҳар бега. ин фоидабахш аст. агар асали тоза бошад, албатта ки аз гиёҳҳои шифобахш ин занбуро мегиранд, ин шифобахш аст. ҳозир агар асалое ки дар ҳамин беҳтарин дору ин асал аст ва шумо нашакед. шумо ин асала бо об омехта карда нӯшед. ҳама дардтон иншоалло сиҳат ёбад. короче, каналҳои исломие. доктор, ирӯз аптек як дору барои қад гирифтам, роӣ кунам. мебиниш ку роиш ку бародарҷон. бале, ман мебинам. раҳмон камолов, бачаи холат, салом алейкум. Доброй ночи, доктор. Доброй ночи, бачаи холат. сози наздик, корот хуб. ман мехостам ба худат як бор дар суҳбат бурам. ҳамун ман рибалкара нағз мебинам, мехостам бурам рибалка, лекин давлат мара ответ надод. ягон рӯз организоват карда бирем аммо чира рибалкара як оз вақтше рибалка бирем. нағз мебинам. Когда вас на русском будет эфир? Это у нас, может быть, на ближайшей неделе у нас будет на русском эфир. Ну, я, иншаллах, я стараюсь, что некоторые мои видео будет на русском. بعد از коронавирус موی سر ریخت چی باید کنیم؟ البته که بسیار سوال خوب است، بسیار سوال خوب است. بعد از коронавирус نمیدونم، شاید که این بیماری در شما در پدرتون شاید که این ارثی بود یا که ژنتیکی میگن ارثی بود. و گفتن نمونه برادر عزیز که ما انشالله کسانی که موی سرشون میریزد، شما در چی منویسید؟ در واتساپ منویسید دورو هست، من دورو با شما میگم، شما رفتن میگیرید. و نگفته نماند برادر عزیز که
аллакай махсус доруе аст ки як донаш як уколаш 5000 ай. Дар як моҳ 2 укол мегирӣ барои мӯйи сарам мебурад. Албатта ки мо тадқиқоти аллакай истифода бурдем. Мӯйи сари инсон бениҳоят буромад. Бениҳоят дору бисёр ҳама намефурӯшанд, лекин мо аллакай намефурӯшем. Мо киришиносои худмоқатӣ доруе ёфтагем. метонем шумо рекомендовать кардан шумо биёед, мо хизматрасонӣ ба шумо мерасонем. баъд аз набояд коронавирус мӯи сар бирезад. албатта ки агар одам вақте ки химия получат мекунад, шояд ки баъди ҳамин химия мақсад мӯи саршон мерезад. ин шумо нависед, ман кӯшиш мекунам шуморо дастгирӣ кунам. баъд аз коронавирус бигед дега доктор берунравӣ фишор бисёртар аст. албатта ки худо шояд ки дар ҷои хобут хунук ё ки шояд ки худат чӣ дорӣ дар ҷои хунук хоб ё ки мисол торат мекунӣ ҷои чида худат дақат банавис бигед дега. ҳамин бисёр бародарои хидмат мисол ман бисёрша намешиносам. салому алейкум доктор, чӣ хел алоқа буроем? Шумо каки срочна проблема дорам, адресатона куҷода? ва алейкум ассалом. Масрур бародарҷон, ман номра навистам кун. Номра навистам, худат занг бояд банависӣ. Имом Саидов, ака барои вес гирифтан протеин бихӯрем? ва гӯш кунед, бисёр саволи беҳтарин ва мехостам бар ин савол ҷавоб гардонам. гӯш кунед бародар азиз, ҳамин бисёр ҳамин каналҳодан боз як бор сухан меравад ки барои фарбешидан ё барои хароб шидан ин рекламаро ё ки шуморо кӣ мегӯяд? ҳамин одаморо хӯд ба пеши ман биёран. ҳамин як разгон шубудем ки бар ҳамин гапҳое ки мақсад барои фарбеҳ кардан ё барои хароб кардан. ин шумо медонед ин гармана нарушение мешавад дар организми инсон. ин аслан мумкин нест. вақте ки худат мехоҳӣ албатта ки вес гирӣ, меравӣ машқ мекунӣ. чема ира мақсад пеш аз ҳамун дорӯ ки худат истифода мебарӣ, бигир ҳамун доруро мақсад ҳамун пеши духтур бира. як бор машварат бигир, баъд ҳамун доруро бигир. просто так нагир. дору биромадаги ба монанди женшен доруи китайский. ман боварӣ дорам ки аксарияти ҳамин мо даъже ба хитоӣ хонда наметонем. намедонем дар таркиби ва чие. шояд бо ба монанди як коронавирус яктакез дар бомбай ягон вирус аст. мо аслан хеле доруро истифода набарем. ин организм шуморо вайрон мекунад. шумо нигоҳ кунед, бобоёни мо мақсад умр медидан, мақсад 80 90 100 сол умр медидан. ин давр замона бошад, мақсад синсол аллакай уҷе ба 50 60 расидаги аст. уҷе миёна умр мошидагием. мо ҳамин 50 60 сол уҷе инфаркт миокард мешавад ё ки мақсад рак почки мешавад ё ки храниши почки. ин чизо ки мешавад уҷе аллакай уҷе одам ба ҳалокат мерасад. ва гуфтани ҳастам бародар азиз ки савол ба миён омад ки ҳамин як бародар ба ман аста ки ака доктор, ҳамин маска дохтан ба организм чиз фоида дорад, чиз зарар дорад? гӯш кунед, вақте ки мо шумо дар ҳамин шаҳри Москва ки мегардем, шумо албатта тасаввур кунед ки дар ҳамин Москва ба рӯз чанд миллион мошин ҳаракат мекунад. аз ҳамон мошин бензини инвай бухор ки мешавад, албатта залал дорад. вақте ки маска мемонӣ, маска албатта бениҳоят защита дорад, шояд 20%, шояд 30% защита дорад. вақте ки дар метро медорӣ,
албатта фоидаш ҳаст. Чӣ бай фоидаш ҳаст? ҳозир мегӯям. Фоидаш ин аст ки мақсад защита мекунад. Шумо агар нигоҳ кунед, ҳамин мошин агар киришед дар оҷода фильтр дорад. Фильтра мегирӣ, як бор метакишад, пури гарди чанг аст. Албатта ки ҳамин маскара агар маскаи соз биёед, инам ба монанди ҳавай аст. Ва маска бидӯзед, ин маска хубе. Яхе бародар нигоҳ мекунед, дар даҳанаш медӯзад. Мефаҳмед ки дар ҷонат мезанад, худо нодуруст мекунед. Наоборот бинита биги маҳкам кун, барои ки вақте мо нафас мекашем, нафас ба бини мо меравад. Ин хуб аст. Наоборот барои организм мо як фоидаи хуб дорад, барои ки гарди чангу ғубор рафта наметавонад. Ин миқдори хунам тоза меистад. Масуд Меликов: ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Доктор, чӣ хел шумо? Назми созми саломатӣ хуби? Писарча 1-2 моҳа шудагӣ ҳаваи хатнасӯ кардан дар кор, яъне суратиро бурдан дар кор. Бале бародар азиз, 915 398 32 68 шумо дар WhatsApp ман нависед. Барои хатнасӯ кардан ин мушкил надорад. Хатнасӯрш мекунем без проблем. Ин ягон мушкиле надорад. شما در واتساپ داشته حتما انشالله خدمتتون شما میکنم. هنر و طبیعت دکتر یک بخندان بودن همین تمام کنکورس چی باشه میگفت دی ما با کنکورس کنورا برام سوز شوم همو بیناموس ای شدی بگو برادر عزیز میدونی چی خیلی اینا من против вою гап задан нестам. Шояд ки як ташне як бародари мае, лекин конкурс кардаст, конкурс рафтааст шуд. Ва пул дар пеши ваю хеле миллион омадааст. Ва ё ин чизора фикр намекунанд. Фаҳмиди? Ин фикр мекунанд ки албатта мо кори хуб кардаастем. Ёди ҳамин рӯзи худшон бурдаастем. Лекин рӯзе мешавад ки бо пайҳои ҷавоб мегӯянд бар ҳар як кор. شما تصور کنید همو کنکورس کنو کارتوی خودشون نمیمونن، کارتوی تیکه آدما را میمونن. برای میدونن که البته که اگر خودت که در شما کارت شد میگذارونی میتونی که جلوه زدن میبری که سرازو میقپانش که جبیو تا یک جا دخود وارده. یعنی سپیرمارک هم خیلی است که میتونن دخود تا یک جای میتونن قبیدن. و خود مردم ما هم خیلی میگن که تو پرابلم اصلا غلطه ای که نمیتونم مقصد پیشت بیار بگه که بسیار یاردم میکنیم. بعد که پرابلم واسمش که به غلطه میگم که اگه دکتر بیا البته اگر تسکیت میکنیم میسوسته وقت پرابلم غلطه این هم نگاه کنید. ما همین قدر صحبت کردیم سیارالما یک آدم پیداش دیگه که دیزلایک موندگی لیکن انشالله در برابر همین خود دیزلایک موندگی خود دیگه برادرها هستن که لایک موندگی 32 نفر انشالله اینجا برادرها بطور همین 27 نفر همه در اون لایک بشه. من ده حیران میمونم. عجیب خیلی گرم پروا ندارم. من تو دیزلایک میمونی چی میمونی روسات عجیب است. ما کانال ما را دیگه برادرها 100,000 که خیلی نیست. من چیز را نمیدونم پرواش ندارم. روسا ما کوشش میکنم باشه. من باوری دارم هم آدمی که دیزلایک هموندگی یک روز نه یک روز من در کار میشم. لیکن خودت التماس خواهش که من هم آدمم که دیزلایک موندگی پروا ندارم که المراد عبدالله واتساپ رو از کجا گیریم بیروز؟ المراد 907 915 398 32 68 واتساپ من بدریم. واتساپ من نستین
насинчи саволе бошад. Али Исмоилов: ассалому алайкум доктор, берӯз акаҷон барои бемории сафеди пӯст чӣ кунем дур шавад? Ва гӯш кунед бародар азиз, дар байни мо аллакай дар ҳамон видеои гуфта гузаштаги мо гуфтагӣ будем ки бемории витилиго ин беморие аст ки мисол сафедшавии пӯсти бадан аст. Мақсад ба ин беморӣ бисёртар занҳо страдат мекунанд, бисёртар занҳо азият мекашанд. Ва дар ҳамин вақти видеоро мо барофтам, бисёр бародарои моро бисёр бениҳоят бисёр пайдо шуданд. Вайс мегӯяд почам вайс дар мепочам ва ҳеҷ чиро нуқта намонад ки ин беморӣ агар бемории витилик настарки бошад, вай равшан аё, лекин дард намекунад, ҳеҷ кор намекунад, намехӯрад даже. Ин аллакай вайроншавии пигменти пӯст дар минтақаи чи аст ва ҳеҷ надорад. Лекин аз ҳисоби кирмам шидаш метавонад 100% ягон чизи надорад. Ва шумо нависед, ман агар бинам шояд я дору роҳатон мекунам. Медонам ки дору фоидатон мекунад. Барои ки як одам ман навистам, фоидаш чӣ хеле хуб буда, 100% буди аллакай барқарор шуда. Ҳамин хеле бародар азиз, вақти шумо дастгирӣ мекунед, бо ман ҷустуҷӯ мекунам, айдига ҷо информатсияро ҷамъ кардан мегирам. Мақсад шуморо бо дастгирӣ кардан мегирам. Шуморо дастгирӣ кунед. Ва фаромӯш накунед ки бор барои клиника мондагиам, дорои дастгирӣ кунед ҳама вақт дастгирӣ кунед. Ҳеҷ маҳал амо 1000 сума, чанд сума аст ёрдам кунед. Иншоалло ман дастгирӣ мекунам ҳаматона, иншоалло. Салому алайкум доктор Берӯз акаҷон. Ира гуфтем. Салому алайкум Берӯз ватсап аз куҷо гирем? Ман номро гуфтам бародар Элмирод. Салому алайкум каналҳои исломӣ. Доктор барои қад ягон доро бигӯед бихарам? Бародарҷон хеле доли суҳбат каранда, просто так пеши худиш Суҳроб Одинаев. Салому алайкум бародарҷон, саломатитон хубай брат? Ҳамон доруи суперфлора гуфтӣ ку барои хунукӣ рӯда дору зур будай? Бародар ҳазору раҳмат бародарҷон. Иншоалло оликора гирем, дастгирӣ мекунам. И бародарҷон бигзор худованд ҳамин чӣ мегӯянд, бизор маълумоти хубамон ба худ бигирам, бизор ба шуморо ман дастгирӣ кунам. Медонед ин чӣ хел аст? Мақсад хай медонам ки шумо ҳамарӯза ба ман ки муроҷиат мекунед, ман рост гап дилам месӯзад, ягон ҷо чӣ надорам. гап нест ака, саломат бошед акаи Сӯроб. Мешпазануш гирижа дорам ака, ягон духтур тинҷ ҳаст, ҳамонҷа равем. Бисёри ҷо рафтем, фақат сем гирӣ. Фақат сем гирӣ. Гӯш кунед бародар азиз. Албатта духтури конкретни доред, шинос ҳаст. Мақсад ҳамкори худам, устоди худам ҳастад. Бениҳоят устоди ба дараҷае. Дар тарафи Америка, Германия кор кардагӣ. Бисёр бародарам ман тавсия вақте ки метавонам бародарои мо мақсад чӣ мекунанд? Мераванд онҷода. Операсияи мо онҷода ҳастанд, операсия кардагиам онҷода. Нур Алиев. Салому алайкум доктор Сози. Доктор Сози. Ва алайкум ассалом. Қамда бизан. Нур Алиев. Ой бигардам. Акай Нурик Сози. Коро хуба ма тинҷай. Чанд қашима пеш нарафтам, бояд пеши худ бурам ҳатман. Салому алайкум ҳазрат. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Давлат Исмоилов.
Wa alaikum assalam. Rizo Abdurrahimov. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khobi doktor. Inshaallah tasgiri میکنیم. رحمت کلام که سلامت باشه. خداوند باشه. بگید دیگه دکتر افیروت در روزانه معین کردین برای افیروت ما وقت جدا کنیم. اگر نصیب باشه برای افیروی معین حتما برای افیروی معین حتما کش میکنیم که بر وقت سر کنیم. چون که خیلی میدونه که یالا که ساعت 12 جیما را سوال را میخونیم بعد جمع بست میکنیم. بچه خولا رحمان کمال یک قند بودم نوشته که فقط عباس هم میگم یک داد این گفت نیست. سلام میشه. سلام علیکم اکای بیرود اکای بخروز اینه نگه که قند بزنه برلو نوم خطا نوشتی اکای بیروز و برادران خداوند نگهبانتون بود. رحمت برای خدمتتون. سلامت باشی. خدمت چیه؟ خدمت نیسته. بگید دیگه دکتر ادرساتون میگفتی جای کارتان بنز در وقت من جای کارم میگم در جای موسیقی تیجی. سلام اکای بیروز سوزی تینجی اکا رحمت کلام که سلامت باشی. شما سوزی نکن باردین تویدی. سلام علیکم براد و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. Zemsk территории, короче, Мсека территория, короче. А как вы в каком районе работаете? Через полис Меша насчет урологии гузарем. Бародарчум, шумо именно гужутона мехоед через урологию гузарем. Шумо WhatsApp мада нависед 900 плюс 915 398 32 68. Салому алейкум Сузия Кабирус. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуҳу. Раҳмат калом мусиқӣ тиҷи. Раҳмат калом саломат бошӣ бародарҷон. Каналҳои исломии доктор барои қайд ягон кор бошад. Бародар бошӣ каналҳои исломӣ. Албатта бисёр бинавиз WhatsApp ман ҳатман иншоалло кӯшиш мекунам барои қарида ман ягон дору ман менависам ҳатман. ҳаминҷо 20 нафарим як бургам лайкора бижақида кунам я 50 та бишава. И бо як дар бораи ӯ одами дизлайк мондаги ҳам суҳбат кардем бо як тага дизлайк омадаги. Оз агар ҳаминро бикунед ягон дӯсти хидмат шума. барои I love Paradise. Салому алейкум бародар. Як савол дорум мумкина? Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бале марамат. назарчини намекунем барои хат ҷо фақат ҳам хоб меравем барои қад хоб мебини чи шӯхӣ мекунам камкам шӯхиам кардан накун. ханда ба дарди дилу мегӯяд. Борисони Сомонӣ ака дар бораи лечини ва ҷарроҳии геморрой як маълумот медонед пешакӣ? раҳмати калом. Саломат бошӣ бародарҷон. Албатта дар бораи бемории геморрой ва лечини ва тавобаташ ва аломатош ҳатман ман як видео тайёр мекунам иншоалло ки гуфта мегзарам. ва ҳар видеое ки дар ҳаминҷа мемонам мисол картинка мисол ба воситаи картинка ман мемонам. шумо бидуред нигоҳ кунед, бидуред тамошо кунед, гӯш кунед ки сухан дар бораи чӣ меравад, чӣ кор кардан дар кор. ман тавобат лечинаш ҳамаша аммо менависам мемонам ки шумо доруша дар ҷое мегӯям ки шумо бигиред доруша. пеш аз доруш ҳамаша мефаҳмед чӣ кор кардан дар кор баъд бигиред шумо. Салому алейкум акай берод. Гелос муборак шӯ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародарҷон. доктор шумо дар як барномаи марказии Тоҷикон иштирок кунед. шумораи кортатонро монед. Дар
онҷо тамошобинон зиёд аст. обуначиёнашон ҳам зиёд мешавад. Мехостам тезтар як клиника Тоҷикистон сохта шавад. бале, раҳмат. Саломат бошед шумо. ман шинохтам аллакай. ну албатта ки кора мекунем, ҳатман ин кора кардан дар кора, чунки охи бисёртар вақти бародарон вақти квартира мебинанд, квартира худат медонед ки мисол дар ҳамин шаҳри Москва аллакай ҳама мақсад дар квартира зиндагӣ мекунанд. чӣ хеле худат зиндагӣ медонед, ба монанди худат дигарон дар квартира зиндагӣ мекунанд, мақсад пул мекунанд. неудобно мехостам ки аз ҷои калон дошта бошем, бениҳоят қабул кунем бародаронро. ман чӣ хел мехоҳам инҷоро кушодам барои збор клиника ози гуфтам, мехостам ки ҳамин хеле як ҷои калоне кушоям ки бародарони мо вақти бемор шуданд, ҷои турат, ҷои хобу, ҷои укулу ҳама чизшон отдельно бошад ки ино биёянд навбат гиранд баранд. албатта ки мо пеш аз омадани Россия бояд мо тайёрӣ, бояд мо страховка дошта бошем ки мо бояд лечение гирифтан дар кора дар як ҷо. ин гап албатта ки дуруст аст. ҳунар ва табиат. Шодибек узр доктор, ба ҳар ҳол дар суол хандидӣ. канезе бародар, канезе дар дизнеста не ҳаста. Шодибек дизлайк мондагиам ку. аки бир чиқел Илҳом Исматов, акай Илҳом Созека, кору тинҷа маҳсус. باید دیسلایک نمیگم، بوزلایک میگم. این بچه غلا بوشی دیسلایک نیم بوزلایک. اگه کدوم موندهش کو پناهش بخدا خدا نگهبانش باشه. ما هم خیلی نبارو دامتیم، ما با پروسفیر وای نیستیم. میدونم کدوم شناسای خودمونم. اما یک блогера дизлайкиш мемонда, баъд дигар блогерои бақуввате гуфт амира ба кориго ки дизлайк монда, баъд ки медира нигоҳ мекунад амош ё рафиқои худ дизлайкиш мондагиям. ибоду бероз ака ман шудам ҳамин касали пӯст сафед, баъд соз шудем. пеш як кас рафту лечение кардум, дар хона соз шудем. ва мегӯ ку бародарҷон вай вақте ки соз мешавад меморӣ чия айсоби кир вақте заҳр омеда дарам чӣ саразо ҷош сафед мешавад. маълума охи ҷош баъд бисёртар мехӯрад. доктор адресоз ки шуда ҷои кор город Химки. Бережон акама лингоша чизе мебаромадасту баъд пӯст мепартофтааст. ҳамаро чӣ кор кардан дар кор мегуфтӣ? илтимос саломат бошед. короче дар ватсап ман бинавис, ман ҳатма дорута менависо равона мекунам. иншоалло хуб мешавад. салому алайкум доктор, ба пеш. раҳмат калон жл. салому алайкум, раҳмат калон, саломат бош бародарҷон. ман ба худо ба ҳамин 1700 подписчикай ман миннатдорум аз ҳар якони шумо ки шул дастгирӣ мекунед. камам ки бошад албатта ки шул дастгирӣ мекунем. ман миннатдорум ба худо. ман миннатдори худамро баён мекунам. короче номта хонда намешавад, ман мехонам сабота. брат беҳтарин одами, инами аванс бигзара ба ҷону дил манда хубитон расидагӣ. дар вақти карантин хубитон расида. раҳмат калон бародарҷон, саломат бошед. иншоалло ин хубиёро бо миллион шабо мекунам. ман медонед бародарҷоно, ҳамин саволоро ҳамин барои чӣ ман мақсад кӯшиш кардастам. ҳамин раҳматия ки худом худо раҳматш кард, соли 2013 буд. вақти касал мешавам мегӯяд ки додар касал шудам.
اکو وقت نوامی کار اومده بودیم بعد میگه کسل شدم میگه چی کسل شدیم میگه کسل شدیم بعد دوا خوابم میگه اپیرسم میکنم من گفتم چی باشد گفتم او گیمری من میدونم گیمری چیه چی بیماریه بعد جلو خوب میشود که همون بنیسده که پولش تمام میشود روزش در 50,000 بیست چند هزار بیست که پولش تمام میشه بعد هوای مقصد هایش میکنه بسته خیلی میگن که بیپول سخن اثر ندارد حالی که داری خر ندارد برادر من کروش بسته سر میکنم سال خیلی برادر که در برشم مثال نمیدونم پول داشتن نداشتن دستگیریش کردن نکردن من میدونم که مثال بسیار آدمای پیدا شده که مرا گفت حقیقت گفتن لیکن خیلی برگذشته سوال بود لیکن برادرم مقصد آمد و بعد در کوارتیر در همی شهر مسکو دنیا گذاشت رمون کردن بعد ما مرده را گرفتیم و همین خیلی برادرم بسیار بسیار کسل بشوند و در وقت کرانتین برادر ما در شهر همین گورودلو گرفتیم کسل بنیهایت وزیرش باید گیماری توش حتی بینیش همین چرک زردو میرفت بار کم بوم میکرد تلقب میکفید همون بچه را قریب ایدست بتیم همین قبولش میکرد که اگه جا بخوامونیمش هیچ جا قبولش نمیکرد اگر ما یه جای خدا که میداشتیم مقصد تو که نمیشید من میدونم که دیگه جا هست یعنی صد جای توجیگو هست البته شدگی هستن لیکن من میره که مقصد فسرانو پولیت را کنکرید کلان میگیرند و قدید با سوز گب نمیزنند و من هم میخوام که مقصد برادر عزیز بیاید دستگیری کنین اما جورا بکشیم البته که از همون جا با خیر سخاوت این وضعیت شدن میگیرن من یکان دل نیتی بزرگ ندارم فقط و تنها برای دستگیری کردن شما یکان دل نیتی کردن ندارم ایران شما دانسته گیرید برای چی که من دکتر هستم من دیگر باید کاریگه ندارم سلامت باشه علی اسماعیل سلامت باشه رحمت کلان وقتم ندارم همین اکای بگی دیگر را بیا که سالوش بخوریم که نزده کسی همین پلیکلینیک دست گیری نمیکنه خدا همین شب سردش پایگاه با قدید دکتر برسنه برادر جان البته که ما گفت در این است ما دکتریم نه اینکه مقصد دکتر ما آدمی ذاتیم شما برادرای ماییم ما برادر شماییم ما باید یک دیگر را دست گیریم ما باید قدر یک دیگر را بدانیم هر یک مینوت ساعت دقیقه باید ما قدر یک دیگر را بدانیم میدونی حیات یادم هست یادم نیست برای نمی ما کوشش کردن که ما دستگیری کنیم هم دیگر را من به خدا قسم از این کاری که از گفته هستم یکان فایده را به دست نمیارم لیکن برادرای هستن بسیار میگه که ما مقصد در کلیشه شیرده میکنیم خیلی میکنیم وقتی که هم پول جمع شد البته ولی من همه شما رو جمع گیر میکنم که دستگیری میکنین من همین کار من خودم تشکیل کرده هستم شما دستگیری میکنین شما من البته که اینش من اجمال فراموش میکنم وقتی که خودم نمی خودم لیچنا من نمی دستم وقتی که در وقت استودنتی در شهر مسکو وقتی غلطیدم یعنی نگاه کنیم سه چلیک سوخاجیلی شون کندگی هستن ژیلکا دارن مقصد پیش رسول رفته نکردنش چلیکا موندن لیکن من سرانوی چلیکا را پیرسه میکنم و به هر حال میگم که اگه من دکترم سرانو من شناسای خدمت دارم شما که شما دکتر نیست شناس ندارین شما حالی شما چخیلی میشه باشه به هر حال برادر جانم دستگیری کنین هیچ محل شما بای نمیکنین نه برای برد میکنین گیروز برکشاکای بیروز همین گردو در میکنن یک سوشی در همین جا بلنیسه میگردم انیق نمیگن چی کنیم گیروز برکشای برادر جان شما در واتساپ بنویسین من یک روز معین میکنم میبرم اوزیت میکنم رو تا بنویسم انشالله با امر رسول خدا ساز میشه در تعانیق میگم
Faqat cheknaşa بنگذرد مادر انشالله با نیتت میرسی انشالله برداشت هر یک من نیت صفه بگیر که اگر مقصد یکون اینسوسون من شکرانه خدا شرایطم سازن یکون دل نیت بشمونه دارم اگر سوال نویستم نخوندیم ساعتی 3:52 علی اسماعیلو سوال تای برگرد نیراجون کی شوتا سوال نامد که جدید ما چسبیده короче جدید ما چسبیدگی که برای نمو 3:52 3:52 انشالله که سلامت باش بامنیت راجعم ورسانی سامانی اکا انتظار میشم معلومات درباره توبت و جرای گمرای احترامانه خوش و خواهش گپ نیست راجعم انشالله و رحمت رفتنی هستم هیچ وقت راه افتاده نشوید و اما شما رو دستگیری میکنم انشالله احسن به شما سلامت باشیم ورسانی سامانی البته که رحمت کردم بر راجع بختو میندارم که شما اگر نمیتونید دستگیری کردن مثل مالی بسیار سخنه خوب بگه من به نهایت بسیار خرسند میشم بخدا به نهایت یا وقت سوات دومودا شده بیا هم کسی دوم میگیریم که این کارو برای گیرن هم سال برای شما خدمت برسونیم میدونی من دکتر که هستم هر باری که مقصد خدمت برسونم یک دستگیری میکنم که کیفیت میبرم باور میکنم حلاوت میبرم که نه برادرها مثلا یک کس وقتی که دستت میره شد میگه که او رحمت کردن مکجود سلامت باشی منم که می ندارم که همه که دستگیری که باور که میشکوفی برای که میدونی که علاقه دستگیریش کم که باشه دستگیریش که کردگی خرسنده بچه کمغل و کوشش کرده هستیم که مقصد بسیار دستگیری کنیم بر چوره حتما انشالله من همین روز میخواستم که اول پیش از نبور کردن یک ویدیوچه مایده که کنم مثل رمون کنم مقصد روی سوال جوابو لیکن افسوس که نشد چون که من دیر کردم خودم و برادر عزیز انشالله که ما آینده مایده کوشش میکنیم تجهیزات خدا گیریم و مخصوص زنگوی تلفنی قبول کنیم اگر البته که زنگوی تلفنی قبول هم نکردیم ولی میتونیم که مثل سوال جوابتون جواب بدیم وقتی که شما بیمار بشوید وابسته شما در کجا هستید نیستید شما حتما میتونید که بر من نویسید شاید اگر در ماشین باشد در ماشین میرم میبینم تو یا که اگر شما در کدام حالتی که وقت بیماری دارید که دچار که میشه شما بر من زنگ زنید میتونید که دکتر مقصد تاکسی زکاس کنید بیاین من برام من بهتون چرا شما رو دستگیری میکنم البته که دستگیریتون میکنم برداشت من و برادر عزیز اونجا علاقه سوات هم بفیرون دوده چند شد بیا همه کسا در اینجا در چند کسی میوزه کسی هستیم همه کسا دوم میکنیم که خداوند همه ما شما رو نگهبان باشه کسانی که در مهاجرت هستن خداوند پدر و مادرشون نگهبان باشه فرزنداشون نگهبان باشه هیچ محل خوری را نبینن
هیچ محل خوره نمیدن، چونکه ما هممون در همه شهر مهاجرت بیگونه به خدا بیگونه. برای نمود من همه وقت خو اگر دشمنم باشه خود دوستم باشه همه وقت من دعا میکنم که خداوند نگهبان باشه هر یک فرد مسلمانی توجیک برادرای توجیک مونه همه فرد مسلمان را انشالله که باز 3-4 روز بعد با در افیر میبریم. من کوشش کرده هستم که روز شنبه و چهارشنبه و شنبه افیر برام و انشالله کوشش کرده هستم کوشش میکنیم که در همین هفتهش 2 بار 3 بار افیر داریم و برادرایی که مثلا در اینجا هستیم چه دودران من روز که اخیر چخیل با صرفم قدم میرم باز میگه کلیش بده این سوسو کلیش داده نمیتونم روز که شاید که یک بار خطی شما وقت کنیم سوال جواب کشید شما خطون آید تلفن من کلیش بدین بسیار خوب میشه برای که یک سوال البته که یکون سوال بیمانی نمیشه لیکن به هر حال شاید که ویدیو رفته یکون آدمی پیدا شود که یکون قبیه نیست لیکن نقطه نماند که بسیار همی یک خیلی آدم های خودم پیدا میشن برادرای پیدا میشن که مقصد نمیدونم و یا چشمشون به مانند حیوان باشد یا که به مانند چی باشد البته افسران گپای قبیه شما می نویسن میمانند برای خودم ما با های نگاه نمیکنیم. همه وقت شما همی ویدیو را لایک بذارید و دستگیری کنید بعد دوستان رو روان کنید که مقصد پتیشوز زیاد شوند. البته که دستگیری خواهم کرد. البته ما در این ویدیو وقتی که ویدیو را وقتی که پرداختیم مقصد با دیگر بلوگری کلمانی که هستن ما با آقای مراجعت میکنیم که برادرها ما هم خیلی خوب هستیم شما ویدیو ما را بذارید دستگیری کنید و من میدونم که در همین 1700 پتریسی بودن برادرایی که من بنیاید بسیار زوره کردم که بگیرید دستگیری کنید اما خلق دستگیری کنم لیکن در وقتی کرونا ویروس مرا دستگیری نکردن که مقصد همین برام همه یک نبکته یوردم کنم من اولی هیچی نمیگم وقتی که من اولی مده کانال خیزه بعد من میگم که благодарность به شما را میکنم که شما آدم خوب بودین که значит شما دستگیری نکردین که این بچه را ما دستگیری کنیم بنیهایت برادر ما کسلی مردن رفتن شاید که من میگفتم که همون دارو توقعشو میکنن شاید این به همه با اجرین پروردگار داری لیکن سلام یک دکتر دیلت میمونن. یک بوریگه برادر عزیز خداوند تنی همه تا صحت باشد و یک دکتر برای کار گفتم روزیه اگر روزی باشی زنده کاروچی در واتساپ نویس قیم جون زن در واتساپ نویس و برادر عزیز یک بوریگه میگم که هیچ محل یک گپ است که هیچ محل خداوند بنده خداوند با پانیسا و مامنیسا گرفتار نکنه که این گپ حق است. البته خداوند هیچ محل در سرتون درد نبیدن فرزنداتون را نگاه بگیرید همه ها در طور فرزندات رو نگاه بینید پدر و مادر همتون باشید خداوند یار مددگارتون باشد. ما جلکه از افیر میبریم چون که باور میکنید قریب جلکه یک سوتکه میشه که خوب نیستم خودتون میدونید بنیهایت قین است که مثلا قریب سوتکه کار میکنید
Inshaalloh که من به سوال شما جواب میگردم. خدا نگهبانتون باشد. سلامت باشید برای جان.